баҳриддин убайдов сокини 34 солаи ноҳияи ваҳдатро соли гузашта аз русия ихроҷ карданд ва аз ҳаққи сафар ва муҳоҷират ба ин кишвар маҳрум шуд. ӯ тасмим гирифт барои пешбурди рӯзгор дар деҳаи кабиробод кишоварзӣ кунад. бо ин ҳадаф ҳудуди 7000 сомонӣ қарз гирифта дар 1 гектар чанд навъи зироат кишт кард, аммо жолаи шадид дар рӯзи 18 май ҳама умедҳои ӯро барбод дод. 1 гектар замин буд, қисман гандум буд, боқӣ мондаш картошка, пиёз, сирко, нахуд, лубиё, баъд пиёзи наркин, ҳамаш талаф ёфта. жолаи шадид ба мисли баҳриддин даҳҳо кишоварзи деҳаи кабиробод ва чанд деҳоти атрофи онро аз луқмаи нони тайёр, зироати дар ҳоли расидан маҳрум кард. аксари он кишоварзон бо қарзи бонкӣ он зироатро кишту парвариш карда буданд. ҳамин хел талафоте шид ки ягом чи мо дига ҳамун замин меравему мегардем мерем хонаҳомо. ай ҷамоат омадан дидани ягом ёрдами ҳозир накадест я намедонем аку мекунанд намекунанд намедонем. ма ҳамагӣ 20000 сомон дар амиҷа зиёдтар хараҷот шидагӣ адами замин. мисол мора бонкҳо то пула барнагардонем мо пул дига мора наметаҳанд ки мисол мо замин мона киш мона давомад. агар ягон чизе боша мисол корхонаи ташкилоте боша ки моро дастгирӣ кина ҳамчун мисол қарз бар мегардонем мисол мо давом тем. агар ки не хак мо ҳамиҷа тамом мисол ё муҳоҷират сафар кунем мисол ягон. кишоварзони зиёндидаи деҳаи кабиробод умед доранд ки мақомоти ноҳия ҳадди ақал онҳоро барои зиёни расонидаи табиат аз молиёт ё андоз озод кунад, вагарна онҳо барои кишти дуввум дар ҷои зироати талафшуда на пул доранду на тухмиву на доруҳои минералӣ. дар деҳат тақрибан 105 гектар зиёдтар уман заминои кишткунанда буд. аз ами зиёда 82 гектар ба ҳисоби китоби мо 82 гектар гандум талафот ёфт, 10 гектар пиёз, 2 гектар помидор. баъд уман ҳами хел боқӣ монда масоҳате ки монда буд дигар намудаи зироатҳои полизӣ бар талафоти ҷонӣ ёфтанд. зиёни расонидаи жолаи шадиди рӯзи 18 май дар деҳоти атрофи деҳаи кабиробод ҳанӯз мушаххас нест, аммо то ҳанӯз мақомоти маҳаллӣ барои пуштибонӣ аз кишоварзони зиёндида тасмиме нагирифтанд. бар изофа дар тоҷикистон суғурта кардани киштзор маъмул нест, зеро кишоварзон мегӯянд дар ҳолати зарурӣ ба ҷуброни зиёнашон эътимод надоранд.